дар дори рақобатҳои даври дуюми интихобии чемпионати ҷаҳон Қатар 2022 мунтахабҳои футболи Тоҷикистон ва Ҷопон байни ҳам рақобат хоҳанд кард. Бозии мазкур бо истифода аз технологияи муосир сабт карда мешавад. ин имконият баъд аз он фароҳам оварда шуд, ки студияи сайёри телевизионӣ дар Тоҷикистон ба фаъолият шурӯъ намуд, ки ин дар васоити ахбори умумаи мамлакат беназир маҳсуб меёбад. шарҳи муфассал дар гузориши Мирхон Ҳусейнов. охирон марҳилаи омодагӣ барои пахши бозии мунтахабҳои футболи Тоҷикистон ва Ҷопон тариқи студияи сайёри телевизионии ҷадид анҷом дода мешавад. маҳз аз ҳамин утоқи корӣ мо гулчини наворҳои беҳтаринро аз футболи тоҷик ва ҷопон манзури дӯстдорони футбол карда метавонем. бори аввал футбол дар Тоҷикистон тариқи 16 дастгоҳи наворбардорӣ сабт ва пахш карда мешавад. бозии мунтахабҳои футболи Тоҷикистону Ҷопон аввалин имтиҳони ҷиддӣ барои гурӯҳи техникию эҷодии студияи сайёри телевизионии нав баъд аз омӯзишу насбу муҷаҳҳазгардонии он ба ҳисоб меравад. барои аз бар намудани чунин таҷҳизотҳои гаронарзиш мутахассисон аз ҷумҳурии мардумии Чин дар Тоҷикистон ҳузур доранду бо ҳамтоёни тоҷики хеш курсҳои махсуси омӯзиширо анҷом доданд, то технологияи муосири телевизионӣ ба таври пурра ва самаранок истифода бурда шавад. омӯзиши гурӯҳи техникӣ аз Чин дар Тоҷикистон аз 3 рӯз иборат мебошад. таҷҳизотҳои сабти аудиои истеҳсоли маъруфтарин ширкати амрикоӣ буда он имкон медиҳад, ки садо бо сифати баланд сабт ва пешниҳод карда шавад. дар ин утоқ ду дастгоҳи сабт ва назорати овоз мавҷуд аст, ки дар сурати аз кор мондан ё нуқс пайдо шудан дастгоҳи дуюм онро иваз мекунад. мо дар ин самт бо коргардонҳои овози тоҷик дарсҳои омӯзишӣ гузаронидем ва ҳоло мутахассисони тоҷик бидуни мушкилӣ дар ин таҷҳизотҳо кор карда метавонанд. студияи сайёри телевизионӣ дорои дастгоҳи зиёди наворбардорӣ, таҷҳизотҳои махсуси мавҷпахшкунӣ барои пахши мустақим, ороиши барномаву намоишҳои гуногун ва даҳо таҷҳизотҳои зарурӣ барои инъикоси босифати муҳимтарин чорабиниҳо буда он барои рушд ва инкишофи соҳаи телекоммуникатсияи тоҷик имконияти фароғ медиҳад. боиси ифтихор аст, ки дар фазои иттилоотии кишвармон мо шоҳиди боз як падидаи нав, яъне соҳиби студияи сайёри нав гаштем ва мо метавонем бо ин студияи сайёри нав бозии тими мунтахаби Тоҷикистон ва тими мунтахаби Ҷопонро сабт кунем бо сифати баланди Full HD, яъне ки пурраи дақиқаташ баланд метавонем наворбардорӣ кунем. айни ҳол ҳайати техникӣ мо омодагӣ дорам барои сабти ин бозӣ бо муҷаҳҳаз гардидани ин студияи сайёр. айни ҳол 20 нафар мутахассисони чинӣ ҳамроҳи мо кор карда истоданд, ба мутахассисони тоҷик курсҳои омӯзишӣ гузаронда истоданд. мо ифтихор мекунем, ки аввалин бозии худро, аввалин кори худро аз бозии тими мунтахаби Тоҷикистон ва Ҷопон шурӯъ мекунем ва умедворам, ки ҳайати техникӣ ва ҳайати эҷодии студияи сайёр бо сарбаландӣ азода ин кор мебароянд. барои инъикоси бозии мунтахабҳои футболи Тоҷикистону Ҷопон беш аз 60 нафар намояндагони васоити ахбори оммаи ин кишвар дар Тоҷикистон ҳузур доранд. Шумпе Терекава, корманди шабакаи телевизионии Асаҳи Ҷопон буда, дидори мунтахабҳои Тоҷикистону Ҷопонро маҳз ӯ шороҳӣ хоҳад кард. ба назари Шупе, мунтахаби имсолаи Тоҷикистон аз солҳои қаблӣ як сару гардан тафовут дорад. аз он лиҳоз, ки ман ҷопониям, албатта мехоҳам ҷопон ғалаба намояд. аммо вақте ки таваҷҷӯҳ ба нишондодҳои омории якачини Тоҷикистон кардем, дидем, ки футболи тоҷик солҳои охир бо суръат рушд кардаасту дар қораи осиё дастовардҳои назаррас дорад. гумон мекунам, ки ин бозии ҷолибтарини ҷопон дар гурӯҳ хоҳад шуд. ҳайати мунтахаби Тоҷикистон аз лиҳози ҷисмонӣ бартарӣ дорад ва бо дастаҳои пурқувват рақобат карданро омӯхтааст. бори аввал аст, ки дар Тоҷикистон қарор дорам, аввалин чизе, ки дар хостираи ман ҳамеша нақш хоҳад баст, ин меҳрубонии тоҷикон аст ва ҳамзамон табиат, таомҳову боду ҳавои Тоҷикистон манро мафтун кард. шореҳи ҷопонӣ бозии дар пеш истодаро чунин пешгӯӣ намуд. 3-1 Japan win. барои инъикоси мустақими вохӯрӣ дар шабакаҳои варзишии Тоҷикистону Ҷопон тавассути моҳвора гурӯҳи техникиву эҷодӣ омода аст. ҳамакнун охирин коре, ки бояд анҷом дода шавад, ин фароҳам овардани шароит барои мухлисон мебошад, ки қабл аз бозӣ тамоми курсиҳои варзишгоҳ шуста шуда, дару дарвоза тозаву озода карда шудааст. ҳамакнун варзишгоҳи марказӣ пазмони беш аз 20 000 мухлис аст. барои инъикоси саривақтиву сатҳи баланд барои намояндагони васоити ахбори омма бошад, маркази иттилоотӣ дар дохили варзишгоҳ сохта шудааст, ки бо интернети баландсифат таъмин мебошад.
баҳрулло шарипов яке аз мухлисони ашадии футболи тоҷик маҳсуб мешавад. баҳрулло низ имрӯз серкор асту бо дарки баланди масъулият ба варзишгоҳ фазои идона заъм карданист. ҳар як бозии мунтахаби тоҷикистон барои ӯ ва дӯстонаш ҷашни ҳақиқии футбол аст. тайёрӣ дидестем мана бо лавозимони шиёри овезаҳо бо парчамҳои миллии худмон варзишгоҳро оро додастем. аз мухлисон эҳтиромона хоҳиш мекунам ба варзишгоҳи марказии шаҳри душанбе омада якҷоя дастаи миллиамонро дастгирӣ намоем. ҳузури ситораҳои футболи қораи осиёро дар варзишгоҳи марказиамон на ҳама рӯз дидан мумкин аст. чунин имкониятҳо ки бозии мунтахабҳои футболи ҷопонро дар тоҷикистон аз наздик тамошо кунем дар чанд сол як маротиба мушоҳида кардан мумкин аст. барои мисол бори охир самурайҳо соли 2011 бо мунтахаби тоҷикистон дар душанбе рақобат карда буданд. дар маҷмӯъ ин сеюмин дидори тимҳои миллии тоҷикистону ҷопон маҳсуб мешавад. баъд аз бозиҳои олимпии соли 1980 ки дар Москав баргузор шуд, иттиҳоди шӯравӣ ҳамин гуна дастгоҳи наворбардории дорои дурбинаи дараҷаи олидоштаро ба Тоҷикистон тақдим намуда буд. бо гузашти солҳо ва рушди технологияи соҳаи телевизион ҳамакнун онҳо корношоям шуданд. дар даврони истиқлолият ҳамакнун дар доираи ҳамкориҳои мутақобилан судманди Тоҷикистон ва Чин бори дуюм ба Тоҷикистон ҳамин гуна дастгоҳи наворбардории дорои дурбинаи дараҷаи олидошта оварда шуд ва фардо ҳамакнун тариқи ин дурбина мо бозии Тоҷикистон ва Ҷопонро тамошо хоҳем кард. то оғози бозии муҳим ва таърихӣ байни мунтахабҳои Тоҷикистон ва Ҷопон дар доираи марҳилаи интихобии чемпионати ҷаҳон 2022 ҳамакнун фурсати каме боқӣ мондааст. андешаҳои чанд тана аз масъулини вазороти идораҳои кишварро нисбати ин рақобат манзуратон мегардонем. чун бозӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе доир мешавад, фикр мекунам он ҷойҳое ки ҳаст барои қабули мухлисон басандагӣ намекунад. чунки воситаҳои ахбори омма дар ин тӯли қариб як моҳи охир чунон инъикос карданд масъалаи бозии миёни тимҳои мунтахаби Тоҷикистон ва Ҷопонро ки мардум ҳама шавқманданд, завқманданд ки дар ин рақобат иштирок кунанд. мо ҳамчун журналистоне ки дар инъикоси ҳамин пайваста кӯшиш мекардем хабарҳоро ба шунаванда бирасонем, мо ҳам аллакай омодагии худро барои иштирок дар ин сабқат дидаем ва интизори онро дорем ки тими мунтахаби Тоҷикистон дар муқобили яке аз дастаҳои бузурги қораи Осиё яъне Япония як бозии намуна, як бозии арзанда нишон медиҳад ва ман аз тими мунтахаби Тоҷикистон агар гӯям ки ғолибияти комилро интизорам, чунин яъне имконияти дастаи Ҷопон ба ман яъне ҳамин эътимодро намедиҳад ки ман ҳамин хел умедмандам ки бо ғолибият, аммо ман фикр мекунам ки агар ки тими мунтахаби Тоҷикистон бо ҳисоби мусовӣ ҳам бар муқобили ин дастаи бузурги қора рақобат намояд, ман аз варзишгоҳи марказӣ бо як сари баланд ва хушҳолона берун хоҳам омад. бозӣ яке аз бартариҳояш дар ҳамин аст ки мо соҳиби мизбони анамин мусобиқот ҳастем ва дар пушти ин боз дар майдони худ он ҳазорон мухлисони футбол ҷамъ омаданд. он дастгирии бевоситаи онҳо бозам як имтиёзи хуб шуда метавонад барои дастгирии тими мунтахаби кишвар. ман фикр мекунам ки мисли аксарият ин фикрро доранд ки чунки ин мунтахаби бозии футболе ки бо Ҷопон рақобат хоҳад кард, бо гурӯҳи Ҷопон, ино аллакай ду ғолибиятро ба даст оварданд ки нисбати Муғулистон ва яктаи дигар нисбати Қирғизистон ва ин натиҷаи хеле хуб барои кишвари мо буд ва боиси ифтихори кулли тоҷикон аст. чунки бозии варзиш дар баробари он ки миллатҳоро бо ҳам мепайвандад, боз як василаи асосии муаррифӣ кардани миллату давлат дар арсаи байналмилалӣ мебошад. хоб натиҷаи он барномаҳои рӯи даст гирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи футболи Тоҷикистон аст ки имрӯз мо бо хурсандӣ аз роҳхат гирифтани тими наврасони то 16 сола, ҷавонони 19 сола ба бозиҳои чемпионати Осиё ёдовар мешавем ва дар пеш ки бозии ниҳоят муҳим бо яке аз фаворитҳои гурӯҳ тими Ҷопон қарор дорад, мо бо умедвориҳои хеле
خوب به این بازی می‌نگریم. غلبه پی در پی تیم منتخب ملی ما در دل مخلصان فوتبال میهن امیدواری‌های زیادی را می‌کارد و ما امیدوار هستیم که یک فوتبال خیلی زیبا و خاطرمان را فوتبال بازان تاجیکستان برای مخلصان فوتبال تاجیک نمایش خواهند داد. ژاپن یکی از کشورهایی است که ترقی کرده در جهان و علاقه موقع خود را پیدا کرده است. امروز سبقت و رقابت‌های جمهوری تاجیکستان علاقه با ژاپن است. این باعث افتخار هر یکی ما است که امروز ما توانستیم که علاقه با دولت‌های ابوالقدرت در چنین یک بازی‌های ورزشی علاقه سبقت رقابت پذیر باشیم. از این لحاظ با کل هموطنان با کل همون دسته بازیگرانی که هستند باز یک بار دیگر موفقیت و همیشه ما دعاگوی آن هستیم که پرچمبردار این وطن باشند. تاجیکستان به پیش.